салом дӯстон ва мухлисони ММА тоҷик, ба канали мо хуш омадед. боз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ММА ҷаҳон пешкашотон мекунем ва шумо моро бо лайку комментария дастгирӣ намоед. Ташаккур. спонсори видеои имрӯзаи мо интернет-магазин либосҳои мардона мебошад, ки ба шумо беҳтарин либосҳо ва пойафзулҳои гарми зимистонро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. ҳама либосҳо аз матои олидараҷа ва пойафзулҳо бошанд, аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. худ ва наздиконатонро бо либосҳои гарм аз фасли сармо эмин нигоҳ доред. Барои фармоиш дар васиби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намуди либосҳо телеграм-канал дар зери комментария ҳаст. дӯстон, чӣ гунае ки мо дар телеграм ваъда додем, имрӯз видеои навро ки хабари хуш оиди Анис Ёқубов мешавад пешниҳод мекунем. варзишгари тоҷик ки бисёр натиҷаи хуб дар лигаи СА нишон дода истодааст, дар инстаграми худ ба ҳама хабар дод ки сана ва ҳарифаш аниқ шудааст. ба наздикӣ дар Москва во мехӯрем. бояд гуфт ки ба Анис ду ҳариф пешниҳод шудааст ки ҳоло дар коркард қарор дорад. яке варзишгари қирғиз Рискулбек Ибраимов рекорд 22-14 ва дигаре бошад варзишгари армянин Вартан Асартян 25-10 мебошанд. зидди кадоме аз ин варзишгаро мехостед Анисро бубинед? ҳатман дар комментария нависед. Дана Вайт реванш байни Махачев ва Оливейраро дар UFC 297 рад кард. ба гуфти Дана Вайт, муҳорибаи Ислом Махачев ва Чарлз Оливейра ду мусобиқаи UFC 297ро ки моҳи оянда дар Торонто баргузор мешавад роҳбарӣ намекунад. дар айни замон Оливейра ҳамчун довталаби эҳтимолии унвони сабук ба назар мерасад, аммо Дана ба ESPN гуфт ҳама чиз имконпазир аст, савол дар он аст ки ҳардуи онҳо омода бошанд. ёдовар мешавам ки қаблан инсайдер Ариэл Ҳелвани хабар дод ки реванши Махачев бо Оливейра мусобиқаи UFC 297ро ки 20 январ дар Торонто баргузор мешавад роҳбарӣ мекунад. дӯстон, агар хоҳед хабарҳои ММА-ро боз ҳам хубтар хонед, дар телеграм-канали мо обуна шавед. силка дар комментария. хайр то видеои навбатӣ. шоду пирӯз бимонед.